Салому алайкум, бародаро. Хоҳиш мекунам, наворо то охира тамошо кунед. Чӣ хеле ки ай названи видео дидем, обложкаи видеоро дидем, як додараке ки ман навор карда будам. Як бор дигар хоҳиш, ҳамин апаҷона дастгирӣ кунед, ки ҳамин додари ма яра гардон шава. Дар паноҳи Худо бошем, бародарҷоно. Салом алейкум, аки Бобоҷон, нағзен, шумо созен? Ина ма бачама бурдум, ба Аниса овардум. Хай, томография сарша бурдум, нишон додум дар асабшинос. Ҳисоби хароб буданаш, беқувват буданаш, ҳозир ҳеҷ накардам, ҳеҷ гуфта натонистам. Бо шишош хуна гирифтагӣ дошта, ҳамин шишоша лечение кунем, соз шава, сулфаш бас куна. Ира 2-3 курс лечение гирифтан дар корай, дар ба Анисе мачитон ховш кунем гуфтан, уҷа тавобат бигира, камтар қувват бигира, фарбеҳтар шава ва қувваттар шава, ки ба ираму ҳаштум корпуси Қараболо рӯй мекунем, гуфт, дар ҳамуҷа метавонанд. Мутаассифона, ай дунёро падруд гуфт, ай дунё рафт. Бародаро, дар ҳаққаш дуо кунем. Кадомед ки ман як боре ки видеоша партофта будам, кадомед кӯмак карда будем, Худованд хайртонро қабул кунад. Надидем, бародаро, ки ина времяш расид, ки вақташ буд, шида рафт. Медонем, ки марг ҳамада меҳмон мешавад, ҳеҷ кас ждать надорад. Медонӣ, ки бачаи ёше мурда рафтеста. Хай, иншолло, ки ӯ инвалид буд, ба ягон кас кор надошт. То ҳамин рӯза ягон каса на ғайбат кардай, на ягон каса хафа кардияй, на ягон кори ҳаром кардагиай. Фақат ки инвалид буда, ай дасти мо фақат кӯмаки пулӣ буд, кардем дар ҳаққаш. Иншоалло, Худо қабулаш кунад. Ана, бародаро, рости гап, ҳамин апа худаш наомада, голос рӯӣ кард, гуфт: «Додарҷон, ҳамин хел дина», гуфт, «бачам аз дунё гузашт». Хай, шумо чӣ дар видео дида бошен, ма ӯ додара рафтагӣ, ай пеш шаҳри Файзобод рафта будем, ай пеш ӯ додарака дида будем, ана съёмка кардем. Ман раҳмат ба ҳамон нафарое мегӯям, ки кӯмакш карда буданд. Чи кӯмаки пулиам карда натонистанд, ҳичи не, ҳамин лайк мондана, видеош паҳн шид, ки дигарро кӯмак карданд. Ай ҳаматон ман миннатдорам. Хай, инами ай дунё рафт, не ки хубӣ мову шумо монда, ки иншоалло. Ана, баъд ҳамо апа гуфт, ки фарзанди ман ай дунё гузашт. Ҳаминав голосша рӯӣ кард. Оли ман голосша иҷа, бародаро, мемонам. Салом алейкум, додарҷон, сози, хубӣ, саломатиёт соза, фарзандакат соза. Фарзандим ай даст додум, фарзандам ай даст додум, бачаам гузашт, дина халос кард бурданаш. Дар ҳаққаш дуо кунед. Хизмати беҳтарина кардем, не ки ма ба пул ҷониро харида натонистам. Ай шумо миннатдорум, хизмат кардем барома. Не ки пулам сари раҳра нагирифт. Доруву давош ҳамаш мондай дар хона. Бачаакам дида хона, ки охирата худаш рафт. Ай дастш ай даст ҳуй кард, бачаам рафт. Ҳазор раҳмат барои видеои кардагиту. Худованд духтарчаи шуморо калон кунад, умри дароз бутаву тани саҳатиш бута. Ҳамеша фарзандатон дар баратон бошад, соҳиби бача кунатон ба умри дароз. Ай фарзандатон сертон кунад, Худоҷон. Дар ҳаққи бачаам дуогӯ бошед, сеюмша ай даст додум. Бачаам 3 сентябр да день рожденияш буд, 18-ро буд када, 19-да даромад. Шаб бача када будум, бачам тӯи хунук шуд, ина гузарондум. Худамам ростӣ зиқ шудам, ӯ додар ай дунё рафт. Хай, ака, ҳамам ба навбат мерем. Ана, ман апара, ман ина ба Худо қасам мегӯям, апа худаш маро нагуфтай, не ки хай, ман ки вазъиятшонро медонам, зиндагишон чиай. И апа маро доим ай ҳол мепурсид. Ана ай шавҳаршон мепурсидем, ба ёдтон боша, якум навора моро як кас амихе адрес дода буд. Беогоҳӣ рафтем, чӣ мегӯям, пинҳонӣ камераш кардем. Баъд ахирда қоил шидем. Адреса дига одамо дода буданд, дига бародаро. Хулас ки ана шароитшо намедонам. И ака Россия рафт, камтар маззаш гирехт, касал шид. Доим и апамо дар алоқа мебуромад, ай ҳолмон мепурсид, ман ай шавҳаршон мепурсидам. И акамонам азоби беҳад бисёр кашид барои фарзанд. Не ки хай, Худо раҳмат кунад фарзандшона, ина и дунёро падруд гуфт. Ана ман хостам, ки и апа худаш ростӣ мара нагуфтай. Ана ман худам хостам, ки ай сабабе ки шароитшон беҳад вазминай, кадомед ки чанд қай метонен, чени ҳами имкони худтон, мисол, чени дасттон мерасидагӣ, карташа мемонам, рақамҳои телефоншона мемонам. Кадомед ҳамдардӣ баён карданиен, ина рақамҳошани ман мемонам. Ҳамин рақамҳои Душанбе Сити шиданӣ метавонед занг бизанед, ай ҳолаш бипурсед, мисол, чӣ ҳол дора, ҳамдардитонро баён кунед барои фарзандаш гузашта шидагиай. Кадоми чанд суме ки метавонӣ, барои Худо ёрдамаш кӣ, ки як нону обша бигзаронад, маракаша беҳтарин савоб мешавад. Кадоме ки дар зинда буданаш натонистем, иншолло ки ман боварӣ дорам, ки идофар метавонем кӯмак кунем. Хай, кӯмак мекунем барои дунёи худмона, мегӯем, бо як чӣ мешавад. Бародаро, хай, шумо ҳам дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Бо мегӯем, ки ҳамамон ҷомон ҳамун. Кадомед ки мисол як конкурс дар бозӣ карданӣ чӣ нака, ҳамуро бозӣ накува, дар ҳаққи гузаштагот як хайр куна. Ҳамин додарак да ягон аввал зангаш бизанен, як ҳамдардӣ чӣ кунен, баъд бипурсен, ки ҳамин карта, ҳамин номеро картаи худтона Душанбе Сити. Аввал бипурсен, баъд бигирен, хайртона кунен. Ман сабабша гуфтамтон, ки барои чӣ аввал мегӯм бипурсен, баъд хайр кунен. Хоб, бародаро, кадомед хайр куна, хайри ҳамата Аллоҳ қабул кунад. Бародаро, дар куҷое ҳастанд, чӣ дар ватани азизмон, чӣ берунаи ватанмон, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Агар дар муҳоҷират бошен, Худо ба пеши падару модаратон соқу саломат бигарден биен. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Бахшиш, ки видеоҳом дер-дер шидасай, барои кором бисёрай. Иншолло ки бо кӯшиш мекунам, ки наворои нава партом. Паноҳтон ба Худо, бародарҷоно.